Салом алейкум ҳамдӯрони азиз. 31 августи соли 2024 мебошад. Қарор дорем дар шаҳри Исфара, маҳаллаи қалачаи сурх. Қалаи сурх. ҳозир аз Қӯқан омадем. Вилояти Фарғона, шаҳри Қӯқан. Саҳар соати 4 саҳар рафтем писта дидани. Ба ҳар ҳол пистаҳои мо беҳтар. Манай бародарамон ҳукм медиҳем ки оно инҷа истодагиам ва парвариши писта машғул ҳастанд. Акнун заминҳои калон карда истодаанд. ҳоли ин пистаҳои беҳтаринро бибинед парвариш карда истодаанд. аз ҳамин писта ҳозир ман ҳисоб кардам як 15 дарахт дорад. бибинед ҳозир ман як пешатон шоям бед инҷа мана писта хандоншудагӣ, мана пухтагӣ писта Исфараба, мана хандоншудагӣ, мағзаш пур, мана дудила набошед. хулоси гап ҳамдорони азиз, дар ватани мо барои чи ман хайро қум омадам, Исфара омадам, ҳоли чортубам будааст. Чортуба будааст, неки намерам, барои ки дигар вақт нест. ана хобам нарафтем шаб. мана хулоси гап ин пистаро бинед. инҷа бинед Алишер ҷон. ина бинед. ангур бар ин ҳаме ҳамил мебандад вай бинед. ина бинед. наздик бёред. агар ҳозир як саволтам ҳаминҷа ҳукмиддин ҳагон кило мефурӯшед ё намефурӯшед? ҳамина умуман ҳар сол ягон мехӯред худатон? он қадар бисёр ниҳолаша шумо ба хонандаи писта бисёр намефурӯшед? ме авлодашу бисёр будааст. авлодаша медона ин тараф бед ниҳоли бепайвандаш будааст. Алишер ҷон тедман ба ҳо айҷа шукрам ман сар кунам. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ҳамдорони азиз, мана Исфара, пистазори Исфара, қалаи сурх. ина бинед чӣ қадар бисёр дорад. Исфарачиҳо, конибодомиҳо, умуман вилояти суғд ҳамаш кадоматон айни панҷи кент кадоматон писта парварӣ карданӣ бошед бедудилагӣ, мана ҳона ишабе бедудилагӣ метавонед машғул шавед ба писта парварӣ. ина бинед ин ангур бори бастагӣ. ина бинед аллакаш пистас пухтааст, пистая мечинад. ин ака бозор набароварда намешад, ин қадар бисёр бозор мебарорад сарона. ина бинед ҳамдорони азиз, ин боз як маротиба дига ман омада тасдиқ кардам ки чӣ хел дар вилояти суғд дар Исфара ки баланд аст аз сатҳи баҳр, хело назар ба Қароқум писта мешавад. 1 гектар писта кунед агар ҳеҷ ягон фарзанди шумо муҳоҷирати меҳнатӣ намеравад. ҳама дар ҳамин хонашон писта парварӣ карда мешинанд. заводҳо ташкил мешавад оид ба писта тозакунӣ. соҳиби ҷойи корӣ мешавем. ҳама мана ин писта пухтааст, мана инҷа кафидагӣ. соҳиби ҷойи корӣ мешавем. ҳама аз муҳоҷирати меҳнатӣ халос мешавем. мана дигар анор ҳаста. анор дарунаш бо мепӯсада. меҳнаташ бисёр бориш дорад. ин ягон бориш надорад. бинед ҳарчанд ки дарахташон баланд шудагӣ, ина дору назадааст. ира не ки об додааст. қатори ҳамин ҷугори шонадагӣ об додааст. ин мегӯяд ку кораш
نیست. ولی همین حکومتین کجا شد؟ خود پیش حکومتین را این از سوال که مویدی همین نقشه های آیندهش. همداران عزیز و حکومتین جوره ما قبض دادن به شرمداران. من هم آمدم پیش نزد پیسته پیوندی چخیلی که گفتن اون پیوند کرده گوجور 5 سال پیسته 1 2 کیلو بری دارد. ما همراهی کرد ما آمدن اکامون بهادرکو سخت مخلص پیسته شدگیم بخوام پیسته شنانه. هم تو می بهادر جان؟ توری ما 2 گکتار میکنم انشالله. کدام جماعت ما؟ طرف دهنه با 1 2 گکتار میکنید. حاضر من شما قطعی من آمدید باور کردید که پیسته نظم شده است. نه نظم شده است. ما حیران شدم دیدم. پیسته نظم زردولو. پیسته دیگه زردولو مهنتش بسیار. رحمت شما با. من همدیران عزیز با خود اسفر به شما نوار نشان دادم. مرحمت کرده زکات کنید ما به شما پیسته‌های پیونده بیاریم از ترکیه. با دقتتون رحمت.